Бо дуруд, бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳоро тамошо доред аз дафтари марказии Радиои Озодӣ. Дар тақдими ман Шаҳлои Гулхоҷа. Дар Душанбе ҷаласаи сарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ шурӯъ шуд, ки мавзӯи Афғонистонро низ баррасӣ хоҳад кард. Сафорати Чех мегӯяд, толибон анбори машруботи онҳоро ҳамчун захираи машруботи Салоҳиддин Раббонӣ нишон додааст. Зарари фурӯрезии замин дар шаҳри Ваҳдат ва боздошти зодагони Осиёи Марказӣ дар Красноярск бо иттиҳоми терроризм аз мавзӯъҳои мост. Дар Душанбе ҷаласаи раҳбарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ пушти дарҳои баста оғоз шуд. Дар ин ҷаласа раиси ҷумҳурони Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, нахуст вазири Арманистон ва вазири корҳои хориҷии Русия ширкат доранд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар оғози ҷаласа баромади муқаддамавии кӯтоҳӣ дошт ва баъди ин хабарнигоронро аз толори ҷаласа берун карданд. Тибқи иттилои дарёфтӣ, вазъи Афғонистон яке аз мавзӯъҳои асосии ин нишаст мебошад. Ҷаласа дар шароите баргузор мешавад, ки баъди ба қудрат расидани толибон дар Афғонистон нигарониҳо аз ин кишвар бештар шудааст. Зимнан, Тоҷикистон бори дигар аз вазъи сиёсиву низомӣ дар Афғонистон нигаронӣ кардааст. Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, ки кишвараш нисбат ба сарнавишти Афғонистони ҳамсоя бетараф будан наметавонад. Ин матлабро раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 16 сентябр дар мулоқот бо Вин И, вазири умури хориҷии Чин, баён кардааст. Вазири умури хориҷии Чин дар ҳоли ҳозир ҷиҳати ширкат дар нишасти Шӯрои сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкориҳои Шанхай, ки 17 сентябр дар Душанбе ифтитоҳ меёбад, ҳузур дорад. Дирӯз ҳамчунон дар нишасти вазирони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ дар Душанбе вазъи Афғонистонро баррасӣ карданд. Дафтари президенти Тоҷикистон мегӯяд, Эмомалӣ Раҳмон ва Вин И роҷеъ ба таҳкими ҳамкориҳои ду кишвар дар арсаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва амниятӣ низ гуфтугӯ карданд. Тоҷикистон ва Чин бо Афғонистон марзи муштарак доранд, аммо мавзеъгирии Чин дар баробари қазияи Афғонистон бештар ба мавқеи Покистон наздик мебошад. Пахши як навори бадномкунандаи ҳукумати пешини Афғонистон аз тарафи толибон дар Ҷумҳурии Чех сару садои зиёд ба по хезонд. Муаллифон наворро нишон дода, исрор меварзиданд, ки ин хонаи Салоҳиддин Раббонӣ, собиқ вазири корҳои хориҷии Афғонистон аст. Вале вақте дар навор машруботи истеҳсоли Ҷумҳурии Чех пайдо шуд, як нашрияи чехӣ таҳқиқот бурда, собит намуд, ки толибон қароргоҳи сафорати Чех дар Кобулро кофтков карданду навор низ ҳамон ҷо бардошта шудааст. Ин мавзӯъро ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод дунбол дошт ва қабл аз барнома аз ӯ дар ин бора тафсилот хостам. Бале, воқеан наворҳои бадномкунандаи раҳбарони ҳукумати пешини Афғонистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд паҳн шуда, бо вокунишҳои ҷиддӣ рӯбарӯ шуданд. Ахиран дар шабакаи иҷтимоии Твиттер наворе пахш шуд ва муаллифон исрор меварзиданд, ки онҳо дар хонаи раҳбари Эътилофи Шимол, собиқ вазири умури хориҷа ва писари президенти фақиди Афғонистон Бурҳониддин Раббонӣ як анбори бузурги машруботе пайдо кардаанд. Тавре дар ин навор дида мешавад, аксари шишаҳои арақу шароб ва пивои истеҳсоли Ҷумҳурии Чех буданд. Хабарнигорони нашрияи чехии Актуальный СЗ дар ҷараёни як таҳқиқот муайян карданд, ки кофтукови толибон на дар хонаи Раббонӣ, балки дар таҳхонаи сафорати Ҷумҳурии Чех дар Кобул аст. Намояндагони расмии ин сафорат ба рӯзнома гуфтанд, ки ҳангоми тарки изтирории Кобул онҳо фақат санадҳои махфиро маҳв намуда, маҷбур буданд ҳатто мошинҳои сафоратро дар фурудгоҳи Кобул тарк кунанд. Ҳамин гуна дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе пахш шуда буд, ки гӯё дар хонаи ноиб президенти Афғонистон Амрулло Солеҳ толибони силоҳбадаст 6 миллион евро пайдо карданд. Баъдан ин хабар ошкор карда шуд ва маълум шуд, ки иттилои фейкӣ беасос будааст. Суоли дигари ман аз Мирзонабӣ Холиқзод ин буд, ки бадном кардани мансабдорони собиқи ҳукумати Афғонистон ба толибон чӣ медиҳад? Бибинед, ба қавли коршиносон, гурӯҳи толибон, ки як моҳ инҷониб Кобулро дар дастшон доранд, мехоҳанд на чун як гурӯҳи ошӯбгар, балки як ҳукумати ғамхори мардум ва муборизи беамони фасод ва ҳомии ислом ҷилва диҳад. Мутаассифона, тавре мебинем, толибон тағйири имиҷи худро аз бадном кардани мансабдорони ҳукумати пешин оғоз намуданд ва чандон муваффақ ҳам нестанд. Дар идома ман пурсидам, ки оё мансабдорони собиқ бо ягон ҷиноят айбдор мешаванд, ки дар хонаи онҳо кофткоб сурат гирифтааст? Албатта, инҳо намунаҳои ҷанги иттилоотӣ шуморда мешаванд ва аз ҳар ду тараф ба кор мераванд. Вале дар бобати ин ду навор корбарон мегӯянд, гурӯҳи толибон, ки як моҳ инҷониб Кобулро дар даст дорад, мехоҳад худро муборизи беамони зидди фасод ва ҳомии ислом ҷилва диҳад. Вале фош шудани ҳақиқати наворҳо зарбаи ҷиддии иттилоотӣ ба худашон мезананд. Дар муқобил дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои аз эътирозҳои сокинони манотиқи мухталиф аз ҷумла Қандаҳор ва Панҷшер пахш шудааст, ки толибон мардуми ин маҳалҳоро зӯран аз хонаашон берун мекунанд. Ин дахолат ба хонаҳои шахсии мардум аст, ҳамчунон ки наворҳои пешина дахолат ва кофтукови хонаҳои сарони муқовиматро нишон медиҳад. Ҳафтаи гузашта ҳукумати Норвегия гуфта буд, ки толибон сафоратхонаи ин кишвар дар Кобулро низ кофтуков карданд. Ташаккур ба Мирзонаби Холиқзод, ки ба саволҳои мо ҷавоб дод. Тақдими хабарҳоро идома медиҳам. Шоми дирӯз иҷрокунандаи муовини сарвазири Толибон Мулло Абдулғани Бародар дар як навори видеоӣ зуҳур намуда гуфт, ки сиҳату саломат аст ва овозаҳо дар бораи марги ӯ асоси воқеӣ надоранд. Ӯ ҳамчунон исрор варзид, ки суҳбатҳо дар бораи ҷанҷолҳои дохилӣ дар ҳукумати Толибон беасос ҳастанд. Рӯзи 12 сентябр Мулло Абдулғани Бародар дар мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Қатар дар шаҳри Кобул ҳузур надошт ва овозаҳо пайдо гардид, ки ӯ дар ҷараёни баҳси дохилӣ кушта шудааст. Президенти Фаронса Эммануэл Макрон мегӯяд, низомиёни ин кишвар раҳбари гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ дар биёбони Саҳрои Кабирро ба қатл расонданд. Дирӯз дар шабакаи Твиттер Макрон навишт, ки нерӯҳои Фаронса Аднон Абу Валид аз Саҳравиро безарар гардониданд. Тафсилоти ин куштор нашр нашудааст. Гурӯҳи давлати исломии Саҳрои Кабир дар собиқ мустамликаҳои Фаронса, Буркина Фасо, Мали ва Нигер фаъол буда, нерӯҳои амниятӣ ва сокинони мулкиро ҳадафи ҳамлаҳояш қарор медиҳад. Аз Саҳравӣ бо сарпарастии чандин ҳамлаи маргбор ба нерӯҳои амрикоӣ, фаронсавӣ ва ходимони созмонҳои байналмилалии хайрия муттаҳам мебошад. Дар ҳоле ки раҳбари Қазоқистон дар Душанбе аст ва дирӯз бо президент Эмомалӣ Раҳмон оиди ҳамкориҳои дуҷониба ва вазъияти сиёсиву низомии Афғонистон суҳбат карданд, парлумони Қазоқистон тарҳи қонуни кӯмаки низомӣ ба Тоҷикистонро баррасӣ мекунад. Лоиҳаи қонун дар бораи интиқоли ройгони силоҳ аз ин кишвар ба Тоҷикистон ба парлумон пешниҳод шудааст. Дар ин бора раиси Кумитаи умури байналмилалӣ ва дифои парлумони Қазоқистон хабар дод. Созишномаи мазкур моҳи июли имсол дар шаҳри Нурсултон ба имзо расидааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Лағзиши замин дар шаҳри Ваҳдат ба ду хона ва чойхонаи ҷамъиятӣ зарар расондааст. Ба қавли Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, ярч 14 сентябр дар деҳаи Тундара фаромада, ҳаҷми он беш аз 1400 метри мураббаъ ҳисоб шудааст. Тибқи маълумоти пешакӣ, сабаби фурӯрезии замин аз меъёр зиёд обёрӣ кардани боғи себ будааст, ки дар қисмати болоии хонаҳои истиқоматӣ ва дар теппа ҷойгир аст. Дар айни замон дар маҳалли ҳодиса комиссияи ҳолатҳои фавқулода фаъолият дорад ва ҳаҷми зарари расидаро муайян мекунад. Дар пайи ин ҳодиса талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. Хадамоти амнияти федералӣ дар Красноярск ду зодаи Осиёи Марказиро дастгир кардаву нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. Боздоштшудаҳо ба таблиғи идеологияи террористӣ ва ҷалби сокинони маҳаллӣ ба сафи созмони ифротии Катиба Тавҳид валҷиҳод муттаҳам мешаванд. Аз ин пештар иттилоъ дода шуда буд, ки моҳи августи имсол дар чанд минтақаи Русия 31 шаҳрванди Осиёи Марказӣ муттаҳам ба узвият дар созмони террористии Катиба Тавҳид валҷиҳод дастгир шуданд. Дар гузашта ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон борҳо гуфта буданд, ки баъзан мақомоти амниятии Русия муҳоҷирони бегуноҳро бо далелҳои сохта боздошт мекунанд. Акнун фурсатест, ки, бинандагони азиз, қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистонро бароятон эълон кунам. Бонки миллӣ барои имрӯз, 16 сентябр, 1 долларро 11 сомониву 31 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 37 дирам таъин кардааст. Имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 155 сомониву 20 дирам арзиш дорад. Дӯстони азиз, ин чанд хабаре буд, ки то ин соат ба дасти мо расид. Ташаккур, ки то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Фардо шуморо дар нашри навбатии Сархати рӯйдодҳо мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.